салом дӯстон, пас аз гузариши футболбозони саршиноси аврупоӣ ба чемпионати Арабистони Саудӣ, таваҷҷӯҳ ба ин мамлакат ва футболи он беҳад зиёд шуд. Ду дастае ки дар он ҷо барои қаҳрамонӣ мубориза мебаранд ва аз дигарон дар ҷадвал пеш ҳастанд, инҳо Ал-Ҳилол ва Ал-Наср мебошанд. Бозии онҳоро на танҳо дар Осиё, ҳамчунин дар сартосари олам интизор буданд. Дар як майдони якбора шумораи хеле зиёди историяҳои олами футбол ҷамъ шуданд. Таваҷҷӯҳи асосӣ ба Криштиану Роналдо равона гардид. Пас аз чанд рӯз Роналдо бояд ба Тоҷикистон ояд. Дар ин бозӣ бояд маълум мегардид ки аҳволи ӯ чӣ гуна аст, чунки чанд рӯз пеш дар рақобат бо Персеполис чунин ба назар аст ки ӯ осеб бардоштааст. Ва баъд аз он ки Ал-Наср масъалаи Лигаи Чемпионҳоро ҳал кард, акнун ба чемпионати дохилӣ ҳама таваҷҷӯҳи худро равона мекунад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, бозиҳои клубон дар ҷӯшу хуруш аст ва моро тоб рақобатҳо интизор мебошанд. Манчестер Юнайтед ба меҳмонии Ньюкасл меравад. Челси дар майдони худ Брайтонро пешвоз мегирад. Ман Сити қувваи худро бо Тоттенхем месанҷад. Дар даври асосии Бундеслига Байер Ливеркузен бо Боруссия Дормунд қувваозмоӣ мекунад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Ҳамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Айни замон ба нимҳиматгари ҷавон аз дастаи Бенфика диққати ҳамагонро ба худ ҷалб кардааст. Номи ин футболбоз Жоао Невиш мебошад. Португалия дар калон кардани нимҳиматгарони хуб бисёр пеш рафтааст. Невиш яке аз он футболбозоне ба ҳисоб меравад ки метавонад Бенфикаро ба дастаи топ иваз кунад. Пеш аз ҳама дар бораи клуби Манчестер Юнайтед хабар дода шуд, вале пас он маълум гардид ки Тенхаг зимистони ҷорӣ неву тобистони соли оянда Невишро хариданӣ аст. Барои ин мамкуниянҳо бояд чанд бозингари хатти дифоъро фурӯшад. ҷо айни замон 8 нимҳиматгар ҳастанд, аммо то он дам Манчестер Сити метавонад Жоаоро бигирад. Дастаи Пеп ҳам ба ин футболбоз диққати ҷиддӣ додааст. Ба ду дастаи шаҳри Манчестериё, ҳамчунин аз Фаронса дастаи ПСЖ ба ин бозингар таваҷҷӯҳи хос дорад. Парижиё ҳам мехоҳанд хатти нимҳимояро қавӣ гардонанд. Онҳо самти нави тараққиётро пеш гирифтанд ва бисёртар таваҷҷӯҳ ба бозингарони ҷавон мекунанд. Аз ҳама наздиктар ин футболбозро ба МЮ ҳисоб мекунанд. Дастаи кишвари Англия скаутони худро ба бозиҳои Невиш мефиристад. Дар мавсими ҷорӣ дар Арсенал ду дарвозабони тақрибан 100 бозӣ мекунанд. Агарчи дар мавсими гузашта рақами 1 дар Арсенал танҳо Арон Ремсдейл буд, дар мавсими ҷорӣ ӯ мавқеи худро аз даст додааст. Микел Артета имконияти кам ба Ремсдейл медиҳад. Акнун рақами 1 дар Арсенал Давид Рая мебошад. Бо кадом ҷиҳатҳои бозиаш ӯ ба Артета бештар писанд омадааст ва мутахассиси испанӣ Маз Раяро дар хатти дарвозаҳо ба майдон меорад. Ба бозии Рамсдейл ҳам суолҳо кам ҳастанд, вале ӯ акнун дар қисми бештари мавсим дар ҳайати захиравӣ қарор дорад. Аз ин лиҳоз Арон Рамсдейл ба хулосае омадааст ки агар ӯ аз Арсенал равад, беҳтар хоҳад буд. Бо эҳтимоли ғолиб лондониҳо ба ин дарвозабон иҷозати рафтан медиҳанд. Агар Давид Рая бо ҳамаи хусусиятҳо ва маҳоратҳои худ хатти дарвозаҳои дастаи Арсеналро хуб нигоҳ дошта тавонад, пас Ремсдейл бояд бахти худро дар ҷои дигар санҷад. Таваҷҷӯҳ ба бозингари мазкур зиёд аст. Ин диққат чӣ дар дохили Англия ва ҳам берун аз он мебошад. Дар худи Премер-лигаи Англия дастҳои топе ҳастанд ки ба дарвозабон ниёз доранд. Дур рафтан лозим нест. Манчестер Юнайтед шояд аз овардани Онана пушаймон шуда бошад. Келвин Филлипс ном бозингар дар дастаи Лидс хушбахт буд ва ҳамеша дар ҳайати асосӣ ба майдон меомад. Ӯ ба мунтахаби Англия ҳам даъват шуда пайваста бозӣ мекард. Манчестер Сити пас аз рафтани Фернандино Филлипсро ҳамчун ивазкунандаи ӯ оварданд, аммо аз вақти гузариши худ то ҳамин лаҳза ӯ натавонист ба футболбози ҳайати асосӣ табдил ёбад. Пеп ин футболбозро дар бозиҳои нолозим ва мусобиқаҳои думдараҷа ба майдон меорад. Ин сабаби асосии рафтани Филлипс мешавад. Келвин дигар дар сафи шаҳриё курсиҳои эҳтиётиро гарм карданӣ нест. Ӯ мехоҳад дар ҳайати асосӣ бошад. Чун дар Манчестер Сити ӯ чунин имкониятро надорад, роҳи ягона рафтан аз ин даста мешавад. Ба ин нимҳиматгар айни замон ду даста таваҷҷӯҳи зиёд доранд. Ювентус аз Италия ва Атлетико аз Испания. Тибқи хабарҳо фаъолтар дар ин масъала Испаниё ҳастанд. Диего Симеоне аз роҳбарияти мадридиё хоҳиш кардааст ки дар равзанаи зимистонаи хариду фурӯши бозингарон ба ин масъала диққати ҷиддӣ бидиҳанд. Ювентус бошад нақша дорад ки ин бозингарро ба аренда ба Турин то охири мавсим биёрад. Гвардиола бошад ҳамеша мегӯяд ки ба ӯ ҳамаи бозингарон аз ҷумла Калвин Филлипс
лозим ҳастанд. дар бозии финалии лигаи чемпионҳои мамолики араб маъз Роналдо бо ҳамдастагони худ тавонист Ал-Ҳилолро шикаст дода ҷоизаро гирад. Барои Ал-Ҳилол ин бозӣ маънои гирифтани қасосро дошт. мухлисони футболи тоҷик Криштианоро тамошо карда ғами онро мехӯрданд ки осеб нагирад. дар сурати лат гирифтани ӯ Роналдо ба Тоҷикистон намеомад. бозӣ аз сониҳаҳои аввал бо суръати баланд оғоз шуд. дастҳо танҳо ба хатти ҳамла таваҷҷӯҳ доштанд. мухлисони Ал-Ҳилол барои хезониндани қаҳру ғазаби Роналдо Месси дод мезаданд. худи Криштиано дар ҷавоб ба ҳамаи ин буса ба тарафи мухлисон равон кард. ин дар охири қисми аввали дидор буд. дар нимаи якум дастҳо натавонистанд дарвозаи ҳамдигарро рахна кунанд. ин бусаҳои ҳавоии худро Роналдо ҳангоми ба утоқи либосивазкунӣ рафтан пас аз нимаи якум равон кард. умуман ин амалҳо нишон медиҳанд ки Криштиано аз ҷиҳати равонӣ калон шудааст. пеналтиро мегӯяд ки набуд ва худаш иқрор мешавад. акнун муносибати дуруст ба амалҳои мухлисони рақиб мекунад. дар нимаи дуввум Ал-Ҳилол албатта ҷазои Ал-Насрро дод. онҳо дар 45 дақиқаи дуввум 3 гол заданд. бо голи Сергей Милинкевич-Савич торумори Ал-Наср оғоз шуд. баъди ӯ Митрович дубл карда ғалабаи дасташро бо ҳисоби 3-0 таъмин намуд. акнун фарқият байни Ал-Ҳилол ва Ал-Наср 7 холро ташкил медиҳад. барои Роналдо ин ягон ҷои шармандагӣ нест. ӯ дар сафар аз рақиби асосӣ дар пойгаи қаҳрамонӣ шикаст хӯрд. омурҳои инфиродии Роналдо дар чемпионати дохилии Арабистони Саудӣ беҳтарин ҳастанд. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбардарон дар паноҳи Аллоҳ.